yourself. Ассалому алайкум, ҳаматон нағз ҳастонми? Кани як кафка биётон шуни майлашми? Ҳаво камтар хунук, як гарм кунитон ин толори аҷоиба. Ҳаматон раҳматои калон, ки шумо тобора зиёд шуда истодтон. То он даме ки мухлис ҳаст, стендап авҷ гирифта зиёд шудан мегирад. Миннатдории худро ба сарпарастони стендапи Хуҷанд баён менамоем. Инак, сарпарасти кул бонки Эсхата, як кафка бе шумо, яке аз бонкҳои беҳтарини ҷумҳурӣ мебошад. Нӯшокиҳои бо таровати Мерси Баку, ки ҳамеша дар дастони ва дар шикамони резидентони Хуҷандски стендап. Ва нӯшокии нерӯбахши Марко Поло Сиёма, ки шабош кардӣ ба стендап комикҳо ёрӣ мерасонад, ки онҳо шӯхӣ нависанд ва ҳамеша ҳушёр бошанд. Инак пешвоз мегирем якум стендап комики мо Хуршедҷон Рустамов. Зал зӯр ку имрӯз. Ровно дутта одам ӯлтар омдиян ам дафъа. Гап нест шуова, гап нест. Кани якта қарсаки баланд зентон. Ин тараф, як минут, як минут. Ман ин тараф. Аку ин тараф. Аку миён. Қобилҷон, монтаж ба тайёр. Рости гап, имрӯз спортзал бе. Айдан бромдас рафтан. 7 сол эси айдан бромдас. Короче, ман авқоти бачачаҳои ганда наз мерам, ба маза де. Лекин кишта гифтам қиин гӯйтон. Ҳамин авқот гуфтиму дракон ёдам омад. Ҳамин дракон оилаш ки шиштагӣ бошаду. Ужинбе. Ҳам ту чироқ мурад агар. Када ҳам ту шама даргиронад. Сони ҳам ту бо чироқа тиян. Шама чихека мекушад. Сони якта чиз интересно де. Ҳам чишмаш ба ягон чиз дародагар чихе мекунад о. Ӯй ман ба ҳам ба нешуда бурафтагӣ ба о. Чишм чишм гуфтиму миҷа. Миҷа зева даҳко. Ким медонад ҳамин чизе? Ман интернет даромдам, хондам. Миҷа, короче, одам ба ин сетка будааст барои чишма защита кардан. А ягон чиз даромдан де. Ҳам якта савол. Ҳам миҷа дарод зе защита мекунад. Шуткои сали вазбин, а. Хай адад мекунтон. Ҳам ба якум биромдам де. Ӯи ман ба олимпийский девиз айку. Ҳамина одами пушташ хордосигӣ придумать кардагӣ. Болотар, баландтар, сахттар, ҳамҷа мҷа. Быстрее, выше, сильнее. Если чё. А ҳама одамои хушбахт ӯи ман ба гаишнико, парковщико, сони футбольный судьяҳо. Медонам чӣ? Чунки ӯ хуштак-кишта корша мекунад. Ман рости гап, оянди бачаам ҳозир метарсам. Чунки мо ҳамихе вақт ба ондем ки питса заказ кунам, аз кори тезтар омдост. Раҳмат. Якта қарсак занитон киме хонаш ба об ях кард. Шумо қарсак назиндам не, маълум бӯш онда истодааст. Ҳаво ганда хунук шуда. Ҳаво Ҳаво ҳамихе хунук шуд ки директори Эсхата баланси карточкашонро проверка кунам минус нишон дод. Ҳаво ҳамихе хунук шуд ки угол ба истам даже ёрдам надод. Унҷа 90 градус ку. Ҳаво ҳамихе хунук шуд ки бухгалтера мо дасташонро кисти худашон битхондан, кисти дигарова нею. Ҳаво ҳамихе хунук шуд ки градусника бенам, IQ-и занам сали пасттар нишон дод. Хеле вай минус 30 просто. Рости гап дар бораи занам гап мезанем. Ман занам ки апушти пул. Пули тӯй ба сарф кардагим. Фақат одами аз занаш метарсидагӣ. Аз занаш мепурсад ки стендап баравам, ош баравам, ошноҳо ки сауна равам. Мардакои худаш ба уверен, так-так медонад ки мумкин не. Рӯз хона равам, занам ганда хурсанд. Ҳа, чокат гӯмагар. Ман пазли бачамо овардагитона 5 соат ба сабрат кардам даст. Ман гуфтам 5 соат? Ҳа, мана коробкаша бинед, аз 3 то 5 сола навистаги будаст. Да. Ҳам баъзе занако аккумулятори мошин зе фарқ ша медонад, оме? Аккумулятори мошинанда плюс ша. Раҳмат, раҳмат. Ин варақчива занам мотиватсия неслодагӣ. Ту красавчик гуфта. Хонда шитям. Хаташ духтур мевайд. Ҳамин занако ман ҳайрон де. Ҳамин шод 10 бор якта чизе гуфтан мегиртон. Ҳамин чизе мекунед ми, мекунед ми. Мо так-так медонем. Ҳар ма ҳамина гуфтан зарур не. Ҳамин кора мекунем гуфтем, мекунем де, е. Он рӯз хонава чироққа кушид. Занам будаст ки хона торик ҳам будаст. Ман гуфтам, намедонам, ман достгим не гуфтам. Якта шуд ки дар бораи тухми мурғ гап мезанем. Ҳамин тухми мурғ ба ӯям ба слишком много уважения. Барои ваҳо специально отдельный полка кадаги холодильник ба. Бо болова де. Ваҳо худаша зеза ваза ваза ваза. Тухм зирбон хӯрдаги будам, забонам гашт. Ҳамин ҳама спор мекунад ки якум мурғ пайдо шудагими ё тухм ме? Якум тухм. Тухм агиҷо гӯйтон, а динозавро. Тамом, вопрос закрыт, бачаҳо. Дига ин саволам ҳам нетон директам бе. Ҳамин охир бе зе гуфтане одамо, агар ягон кисе хирда натонитон, донтон ки вай фурӯхта мешавад. Ҳамо раҳмат, бо шумо буд Хуршед Рустамов. Раҳмати калом, мо давом метим. Инак, аллакай дуюмин бор дар саҳна стендап комики навбатии мо. Ман мехостам ки ваям аҷоиб бача, расо бачае ки хушмуомила, форам овозаш. Мирзо Ғуфрон Қаландаров. Ассалому алайкум. Ҳаматон бе, хуш омадитон. Номи манам аслаш Мирзо Ғуфрон, лекин ягон кас Мирзо Ғуфрон намегӯяд. Мирзо мегӯяд. Ними ном мегӯяд. Бояд та ҳарфи реша намегӯяд. Мирзо мегӯяд. Ё мисол мегирем Раҳимҷон. Ягон кас Раҳимҷон намегӯяд, Раҳимҷон мегӯяд. Ҳарфи ҳеша намегӯяд. Ё мисол гирем Абдуҷаббор, ягон кас Абдуҷаббор гуфтагиша нашундиям. Абҷаббор мегӯяд. Ё Абду мегӯяд. Худиша азоб наметиҳад. Лекин баъзан ҷоҳое ки унҷо ҳарф даркор не, мо унҷо ҳарф қӯш мекунем. Бен Д ҳайко, ҳамин ҳарфи Д е мо мӯл қӯш мекунем охири гапе. Мисол гирем як падар писараш бигӯяд ки хайр ав ҳамун амматами очитами як хабар гирифта биё охи гӯяд. Хайр сони мерам Д мешавад ку. Сони мерам гуфтаям мешавад. Сони мерам, сони мерам Д. Чӣ хел сони мери Д? Сони мерам Д дадошам. Хайр бен Д мешавад. Раҳмат. Вақте гапи аҷоиб ҳай, ин якун хонаи заминокӣ дигар он аксар мефаҳмад. Вақте ки шумо майдатар, ҳамин як панҷум синф, чорум синф, кӯчу мебирондагӣ мешид, хай хонангиҳо ягон кас мегӯед. Ман кӯча мегӯед, ватон мегӯям ки дур ба нарав бача ҳамин теги дарба гап мегӯям. Худи ки теги дарба, ман чӣ теги дарба? Дур ба нарав теги дарба гап гапа мӯл накун. Теги дар ман чӣ бозӣ мекунам? А кӯча мебид, дадотон мепурсанд, куҷонда будӣ? Гӯяд, теги даранда будам, дадо. Дара тегаш бичо бозӣ кардам. Ман хеде. Сони ман фикр мекунам, ҳамин Хуҷанд ба мо мисолу масъала ҳал кунем, расо усто алгебраи расо нағз мехонад ҳама мактаб. Чунки вақти гап зоз кунем, мисолу масъалаи расо мӯл ҳал мекунем. Тасаввур кунед, ҳозир тасаввур кунед, ҳозир телефон мекунем, гап мезанем. Алло, ҳамин масъала вай зе шуд, масъалаи Абдуҷаббор. Ҳам масъалаи бени дабо ку масъалаша ҳал кунед ако. Масъалаи ҳал ке мешим. Сони мисол бемегузорем. Не, мисол гӯш кунед деко мисол. Мисол маълешу, мисол, не, мисол ҳама хе де гуфте. Сони бояд чизи аҷоиб ҳай, ҳама ба фикри ман де ҳамин дунёве тоҷико мобайни якдигариш вақти гапзоз кунда мӯл хайру хуш мекунад. Не хай маълешу, хай хай эко эхе не де хай. Не хай маълешу гуфт бо авай тараф не хай ман шумо эхе гуфтос кунем не хай. Хай маълеаш гуфта расо мӯл хай мегӯем. Сони қоидаш бе одам гапа тамом када хай гӯд, мо ҳоли гапа сар накада хай мегӯем. Хай мана гӯш кунед де экон эко гуфта хай гуфта сар мекунем. Раҳмат. Ҳамин камакак дар бораи маршрутка гап мезанем. Рости гап имрӯз як маршрутка бурондаму хона рафт кардам. Ҳафти шофера бинам, ҳафтисон шинос поинда. Ман гуфтам инои ман куҷо дидагӣ? Гуфта ӯй бифрондаму. Ӯй кунам ва ё як ҳафта пеш ман тӯи якта ҳамсифам бидидам ва ё ашӯла хондидам онҷо. Ва ё ҳам ҳофиз будям, ҳам маршруткачӣ будям. Сони як баъди чанд вақт бо бозор барафтаму кори худам ки бинам якта магазин ба мо одам савдо кардосиям. Ман гуфтам ҳа ино ҳам ҳофиз, ҳам маршруткачӣ, ҳам савдогар биян. Не, нағз акун вай пеш буде, якта муаллим бошид, якта ҷо 50 сол, 60 сол дарс метид. Ҳозир акун як мард ба 40 ҳунар кам гуфтагӣ, манам ҳозир ба баъд инҷа якта соати сева тӯям ҳай рафта никоҳ кардам дако. Раҳмат. Камакак дар бораи ҳофизо гап мезанем. Ҳамин сурудҳои пештаро агар шумо аҳамият дитон, ин солҳои 2006, 2007 матни суруд менехе буд. Агар ишқу ошиқӣ дар бораи ҳамин чизо бошад, эй ёри бевафо, аз ман рафтӣ чаро, мо шудем ҷудо, ман мондам танҳо. Менехе агар матни суруданда ҳамин калимаҳо бошад, вай суруди зӯр ҳисоб мешуд. Ҳозиреша ман акун фаҳмидам, чун бачаҳо мӯли стрессанда, ҳозиреша бентон. Дили ман девона, ман аз зиндагӣ серам, бе ту ман мемирам. Ман намехе гапо ҳайдо зе асосан. Сони шо аҳамият дитон, пештар мисол барномаи консертӣ мемонанд, ҳамун консертанда 20 суруд ҳай, ва ҳо 20 ҳамаша фонограмм мехонданд. Ҳозир зӯр шудагӣ, ҳозир мисол 18 фонограмм мехонанд, 2 зинда мехонанд. Бо ҳамун ҷандам фиреб каде, ҷои ҳамин авҷаш биёд, ҷои дод гуфтани суруд биёд, дурӯқа мухлисо медоранд. Як ҷое мехонем, ҳа! Ҷои пасташ биёд, бо микрофону худашон гирифта мехонанд. Ин худи вай бонш дод. Сози манам баромад кардасам, ҳа, давомша шумо гӯед, акоҷон. Намедорам ку. Хай, баромади ман ҳамин буд. Ҳаматон ба раҳмат. Ташаккури зиёд. Инак, ман мехостам ки шумо дастгирӣ кунедтон барои он ки ин стендап комик аз шаҳри Исфара омадааст. Пешвоз мегирем Содиқҷон Наҷмиддинов. Якти дига чапак зинтон. Раҳмат, ҳама ман шуда омдаст кун. Ассалому алайкум. Ҳаматон бобми, башкон, шарикон, боб шиштонми. Ман Содиқҷон Толибович Наҷмиддинов. Ҳамун рӯзе ки ман таваллуд шудиям, рости гап дадом ман ба боваришон не. Чуваке, якуми апрел таваллуд шудагӣ. Чапак задан гирифтам, ҳеҷ гап не. Аку илабула паддеш каде. Якуми апрел таваллуд шудагӣ. Недавно фаҳмам Гулбаҳор Ғаффоровиам якуми апрел таваллуд шудагӣ будиям. Ҳамба илабулаб ӯй кара бенамага. Одамое ки якуми апрел таваллуд шудагӣ ку, ҳайку ваҳо ни стандарт, ни серьёзни. Ё фарбе, ё буққа, ё хароб, ё плоскостопия, хуҷандиш ба баймоқ. Ман таги почкам рост, плоскостопия, мана нигоҳ нигуфта ҳарбиба намегирад. Ҳамин ман фахр мекунам ки исфаргӣ будагим ба. Ҳайку не ки хуҷанданда зиндагӣ мекунам. Ҳамин хуҷанданда зиндагӣ кара Илабулаб ӯе кара бенамагар як гала фарқият будааст. Масалан, Хуҷанданда одамо мӯл калимаи истифода мебаранд. Чӣ хел? Мана ошноҳо дута ядирикиши надидигӣ боштагар, ҳамтун биёда ошно қалай ту, дурустми, фарбеча шуди ку, хонангиҳо чӣ хел, амакам чӣ хел, есуасу байд мӯл представит кунитон, ҳозир ин ошнош бо гашта ҳамихел ҷавоб доданаш дако ним соати дигар. Исфаранда агар ҳамин дута шарик якдирикиши 10 сол надидигӣ бошад, ҳамтун биёду боб ми ту гӯяд боб. Дадо чӣ хел гӯяд батоб. Гаштеми гӯяд боб кар гаштем. Тамом. Ё ки Хуҷанданда ҳамин фиреб, масалан, кидат кадам, фиреб кадам мегӯетон шумо? Ошно ман вай ҳамихе кадам ки кидат шуд мегӯетон. Исфаранда ҳамту дута шарик меёду, шарик ман вай боб карам. Чӣ кара боб карӣ гӯ? Гӯяд ҳамихе боб карам ки вай боб шуд. Бо вай шарикаш аесу истода, о бо гуфта монад. Ҳамин Хуҷанданда бачаҳо якта духтара ёвад, апишташ мирад, рафта мебинад, кофту ков мекунаду ошношма омада нақл мекунад ки ошно ман якта духтаре ки 5-5 ҳунар, ба маъне дипломдор, ҳайку ҳамихе. Ҳамуна ани монда мугуфтагим чӣ хел? Ани монда мебинаду духтарака шарик якта духтаре ки боб ёфтам. Гӯяд боб ми? Гӯяд боб. Агар вай пулдор бошад, агар якта духтари бобча ёфтам гӯяд. Тамом. Мо исфарига ҳозир паниканда. Мо мультфилми Спанҷбоба суат ба медодагӣ. Не, мо против не ки вай калими мои дузид. Ҳозир вай Спанҷбоб ку? Пага Спанҷбашкон басфардош ба Спанҷ шарик мешад не? Ҳамин Хуҷанданда бачаҳо нағз медидагиша, бачаҳо духтари ҳамин нағз медидагиша девушкам мегуфтааст. Духтаро бачи нағз медидагиша паринам мегӯяд. Исфаранда якта калима чурукам. Масалан, дута паричка бурафтост ки бошадага, о вай бенитонхо дута чуруко бурафтост. Ё ки бача бабник бошад агар, вай чурукбоз мегӯяд. Ҳамун ба Хуҷанданда мардако занаша ҷонам, асалам, ҳаётам гӯяд агар, мо зандолӯям мехем мегӯем. Ҳамин Хуҷанданда ояҳо ҳай, халқиҳо ҳай. Туърими? Туъри. Ҳам ту ӯе кара илабулаб, ӯе кара бенамга, мондам ҳамхе гап коро будааст. Монда россиячиҳо ҳай, кайсачиҳо ҳай. Кайса ин аштақ. Аштақ ин зандолу буғкадагӣ. Хуҷанданда ҳӯ-ҳӯ гуфта гап занад агар, Исфаранда ҳой-ҳой гуфта гап мезанад. Ҳама калими сахттарин Хуҷанданда ин агар ҳақорат бошад, ҳама калими сахттарин ани монда ту. Масалан, мо ба қим будааст. Хуҷанд ба ҳамта биём ҳама ту-ту карост. Монда алӯлаки дастангӣ то пираки мо шумо мегӯем. Мо даже ҷанг кунимам шумо гуфта гап мезанем. Инҷа бит чия бо шумо? Як ба як мезанем ё неме? Ҳамун ба мои шумо гӯетон. Бо шумо буд Содиқ Исфарагӣ. Боб ме! Инак мо давом медиҳем ба саҳна боз як стендап комики навбатии мо Муинҷон Соқибоев. Аммо салом, аммо салом. Чӣ хел шо? Всё, гап нест. Как обычно рубрикаи гуфтугӯ бо усто. Бисёр кас мепурсад, ки чӯ ҳамин зимистон бе нархи хизмати усто қимат мешавад, мегӯяд. Пул нест, кор нест. Вот именно кор нест. Любой то усто, когда бекор мемонад, кори наметавонист, ки рафта кор мекунад. Масалан, устои отделка рафта электрикӣ мекунад, сантехникӣ мекунад, стендап мебурад. Мана масалан, устои худам ҳама қадар устои бақувват дутта линги пинчогелоге кисвашон мегиранд, давом этаж мебуранд. Вес ҳами Тоҷикистон шаҳрвоша кори ҳама буд, ки дига ҳама мешиносад, 40та шогирд буровадиги, када кори худашон намешад ва ё визажист салони занашон бе. Ва ё ина левак мегӯяну, ду рӯз кор кардан шогирдо ҷамъ кардану гӯш кунтон бачаҳо, асоқ мо як кор нитон мекунем, деми устогии мо асоқ левак будиянд. Бисёр вақт мешинам, ӯй мекунам, ки представь костум усто ӯй кадост. Линги алибастер не. Агар ҳамин устогиам, агар институт кушод, чӣ хел мешуд гуфте. Ба ҷои дафтар шпатель будагӣ, ба ҷои ручка мех, ба ҷои китоб инструксия перфоратор будагӣ. Ҳамто гирад, ки ту ҳар рӯз як линги инструмент ки рафта надакор, чунки бе инструмент раваги ту исключение мекунад. Ин институт бе инстои обычный агар единый формаи шумо костюму куртаи сафед бошад, инҷо любой та аҷом единый форма, кӯҳна бошад шуд. Институти обычный барои ошно пайдо кардан ту вазифаи хонагӣ ягон киса када тию ошногӣ кунӣ, инҷо ту якта объект дода надакор. Институти обычный ту буромда досками мисол кор кунӣ, ту инҷо буромда девола далбид мекунӣ. Ҳам рава. Ҳамта ӯкада барои ага эм дипломи эм институти устогӣ мегирифтагид, ҳам устогит ба тӯри мебиёд, ҳам женский салон бе. Шо акун мегӯятон, ки чӯе акун женский салони ман устогӣ баровар кардам. Женский салон бе ҳама корҳои мекардига пашти моям мекунем. Масалан, наращивание ресниц мекунтона, мо кезерог мезанем. Макияж мекунтон, мо шпаклёвка месовем. Сали чи макияж кардам мегӯятон, мо ина освежить мегӯем. Татуаж бровей мегӯятон, мо деволи сафед ба ранг месовем. Чистка лица мекунтон, мо девол метарошем. Устогӣ, устогӣ ма камака дар бораи шпателам гап мезад, ки мебахшам, дар бораи девушкам. Дирӯз гап зиштиму, ту мешинад, мешинад, худ ба худ ман намедонам, ӯ ё акҷо мебиёд, кайси шумо ман подарка накед, ба нога подарка намекунед мебас. Ҳама гуфтам, ман пулича тиям, дилиданги чиста рафта худат хар гӯм, хай мале картам 1500 сомон патоид бас. Ман гуфтам, ту 1500 сомон чо мекунӣ? Гӯм, косметика мехарам. Хай мале гуфтам, ман пула метиям, сони овард нишон дод, чи бена, чи ман 1500 сомон зери пул додам гуфтам. Овард ба ду рӯз як сумка полный чиз пур, як якта гифта сар кард. Консилерин консилер, хайлайтер, корректор, бо алетизек, айдан буромад. Ва ҳама номоши гуфтост, ман ӯи худаманде. Шпаклёвка, шпатель, перфоратор, щётка, сӯян. Хай бо дарчи гуфта шиш, помада, лак барои нохун, лак барои мӯ, крем от загара, крем для загара. Ман нафаҳмидам, ту загар мегирифтӣ ми ё не? Сони бо дарчи гуфта хор рафтааст. Мани крем для рук, крем для лица, фен, сухой шампунь, стоп. Сухой шампунь? Сухой шампунь зе, шампуни офтоб хушка мондагӣ ми зе? Ё туи магазинчи лох кардагӣ, ё ту реально каллатки ҷангӣ. Ин зе гӯмага, шумо намефаҳмид, ин ман когда серкор мешавам, вақтам намешавад, кори хона мекунам, авқот мекунам, сари муштам вақтам нашавадага, ман ин ҳамту мӯм месовам, чиркини мӯми тоза мекунад бас. Ҳаман гуфтам, ҳамту сарата шӯи зе мешавад? Не, ва агар ман сарама шӯмага ва об мӯи хушк мекунад. Фен тува зеда кор. Ман девушкам ҳар ҳафта мама салат тарки метиҳад. Одамои рецепти салати оливье медонад, ко ҳаяме? Шумо хабаротон ҳайме ки рецепти диге ки шумо тарки оскотони салате? Ман шумо изҳориша мегӯям. Када юлсенми, пулсенми зед номаш қиин оливье, а Франсия Россия омаду, инҷо ресторани Эрмитажа харид. Салат придумад кард ва аввал номаш изначально майонез дичу буд. Ва рецепташ дунашанда ку ман чизи медонзигим, интернет ёфтагим. Дунашанда ракай, курапаткай, сони забон буд. Сони мобайнаш ма чизои мондагиши мондагӣ. Рецептчи ҳама мепурсид ки рецептчи ҳеҷ кас мен гуфта мудда бурафт. Баъди 50 солаш кадом шогирда гифту ини худаша придумад кард буровад. Ҳозир шумо ҳамаро тарка гаштон. Хай ку ҳичи ман як чизе ӯ кардам, хай ин повар буд ки номаш салат ба монд гуфтам. Ҳамто ӯ ки бурам Сезар масалан. Сезар нависта метавонист, хонда, сони диктоват карда, сони гӯш карда метавонист, ҳамаш одновременно. Галия забт ка гифт. Ҳамун Астерикс Обеликс нева дигава. Ҳамун ҳама қадар ҳаракат ки нома таъриху монан гуфт, охир безе шуд. Номаш салат Сезар шуд. Хайку инку ичи Наполеон, Наполеон 10 солгишанда военный училище ва рафтаги. 16 солгишан званли лейтенант гуфтаги. 35 сола шудагишанда императорик республика шуда Россия қариб забт карда гифта, охир безе шуд. Торт Наполеон шуд монд. Ман ба ҳаракат ки нома таърих ба намемондагӣ. Чунки ман намехоҳам ки баъди 100 сол ягон кас салати каприз, капризи муин нахӯрад. Рецепташ, рецепташ бо турбу сирко ҳам ту. Хиёлам бо дарчи болчи гап занему, ман имрӯз ошамай му турбки сиркомо барам. Раҳмат. Инак боз як стендап комики мо, ки аллакай якчанд бор баромад мекунад. Пешвоз мегирем Меҳрафган Раззоқӣ. Ассалому алайкум. Бози ҳама фикр мекунад ки чанд бор дар бораи тӯй гап зад, бо ҳамин тӯя мегӯд. Не, хе не. Хавотир мешаведтон. Агар Инстаграмро бинам, касе дар бораи духтаро гап зоса, ҳамихе просмотр, лайк вагонаш кида. Манам гуфтам ягон вагон лайк ҷамъ кунам, агар шумо дастгирӣ кунедтон. Як рӯз қади кӯча рафта истам, як 5та духтар ақафом омадосен дия. Хурсанд шудагам дия. Баъди стендап баромадагим, як касе мегӯяд шинохтагӣ мешудааст, мегуфта. Фикрам ки ози омада ки ман сурат мегиранд. Дам хе фикрам худам ба ю. Телефономо гирифта гуфтам аку мӯи сарамо хушрӯ кунам. Ту бинам ки вайфаи бе паролам дар гирон будааст. Ҳичи не. Як рӯз як духтарак омада тавалло кард ки номери телефонта те надодам. Чунки 100% медонам ки ман хоб дидоса будам. Инашам ҳичи не. Аз рӯзе ки ҳамин модарам гуфтем ки бачаи ман туя зан метиҳам, ҳама ҳамин духтарои маҳалла сари соати 4 мехезагӣ шудем. Хонаҳо, ҳавлиҳо, маҳаллаҳоя тоза кара руфта гаштем. Агар не ман Хуҷанд баю. Баъзе бачаҳоя ман падари арӯсово монанд мекунам, чунки ки эҳтиёт кара калом мекунану шавҳар метиҳанд. Арӯсошона? Духтаро ҳаққонӣ селфи кардана дӯст медоранд, хел неми? Бачаҳо, ман як чизе гӯям, як чиз секрета. Агар анамон арӯсатон ки шумо селфи карду, сураташтона Инстаграм ба напартов, сурати ҳар дутона, ин бармеояд ки духтаре ки шумо дӯст медоред вай расо раҳмдил. Чунки вай намехоҳад ки дигар паринош зиқ шаванд. Бачаҳо, ҳамон арӯсе ки шумо меёбед бояд худатон ба маъқул бошад, на ин ки падару модару ҷӯраҳою занатон ба. Ҳаққони аҷоиб дунё дия, то духтаро ба дурӯғ нагӯӣ ки ту хушрӯ бовар намекунанд. Ягон вақт духтаро париношон ба намегӯянд ки ман ба Хостгор фиристон. Медонам чӣ хел мекунанд? Дурӯға намёк кара мегӯям ки ман ба хостгорам дӯст. 100% дурӯғ. Духтаро, ҳамин 2 ё 3 та суратотон Инстаграм партофтетону ягон кас хонаи шумо хостгорӣ наомад. Ман фикр мекунам 100 дига партофтан шарт не. Инашам дарди ба хайр. Суратошонро мепартон медонад, Инстаграм то 7 сайта кушода мешавад. Баъзеша бо номаи писаро кушода, пупсикчаи ману чиҳо комментарий кара лайк мемонанд. Дар охир гуфтани ҳастам ки ҳеҷ парене арӯсаша, ҳеҷ арӯс паренеша кидат накунад. Ҳама вақт тӯй бошад, хурсандӣ бошад, мо ба ҳайси баранда дар хизмати шумо бошем. Бо шумо будам Меҳрафкан Разоқӣ аз шаҳри Бостонӣ. Якта орзу дорам. Ҳамеша мехоҳам рӯи лабонатон табассум бошад. Дӯстатон дорам. Инак давом медиҳем. Як кафкӯй бешавад барои Меҳрафган. Имрӯз дар бораи тӯй не, дар бораи духтаро гап занам гуфт. Хай мана. Тонисми? Гап нест. Давом медиҳем. Дар қатори стендап комикҳо чӣ хел ки медонедтон, як мактаб бача ҳай ки мактаби шаҳри Хуҷанд, мактаби 22 шиносоӣ мекунад барои ҳамаи шумоён. 15 сола мебошад. Пешвоз мегирем. Азаматхон Аҳмадзода. Ҳамотон ба ассалому алайкум. Ҳайрон нашавитон овозам ба просто шаб то сари Ҷамил Тахировичи дида шитам. Ханда кардагитон ба миллион. Ҳами ман ҳайрон мешам. Ман ҳайрон мешам. Ва ё Ҷамил Тахирович акҷо миллион намеёвам. Ман ва ё ки шинос ва ё маршрутка ки мегардану. Бо фақат апушт-пушташон советникшон мегардад. Ман вали вай дукамаз пула гирона бурафтиям гуфта. Ҳамин ман якта қалиқи бувама заметить кардагӣ. Ва ё любой чизе телефон ба бало мемонад. Недавно пешонба бува чишмам дар кардоз гуфтадан, апушти телефон. Бува сарам дар кардоз кун, апушти телефон. Бува ишкамам дар кардоз кун, апушти телефон. Ошнома почка шикаст гум, апушти телефон. Ту телефон ба гап зост ки буди ва хушаш бурафта ғалтида почка шикаст буди. Сони ин чи не, як бори пешонба бува гум, апушти телефон буди. Очам гузаштам гум, инаш уже апушти бувод. Сони ман заметить кардам, бувам кайки телефон ки гап мезанам ку ман пешонба равам, алло шумо дурустми? Ман намехалак мекунам. Сони як бори ман телефон ки гап зада шидагӣ будам, ман нафаҳмида бувамба унту кунам. Баъди якта фуровардагишон худам унту шуда гаштам. Раҳмат. Ҳамин дар бораи бува гап зем, ку дар бораи дадо гап мезанем. Кайки дадом ки дарс мекунам ку ягон алгебра мегон се, ва мана хелак мефаҳмонам. Синуса косинус ба ҷамъ мекунӣ, ҳамна осонтар ка менависӣ. Сои ман ҳамту унту гаранг местам, дадо ягон подсказка ягон осонтар чид гум, осонтар гӯяд гум. Ва ҳамон чизе ҳамту наздик шуда дод гуфта мегӯ. Синуса косинус ба ҷамъ карда, ҳамна осонтар ка менависӣ мегӯ. Сони ман якта қалиқи буваҳои заметить кардам. Кайки бача ягон маъқул не, а масалан бехӣ, ваҳо дарро дурӯғгӯӣ сар мекунад. Медоними вақтчанда мехе бачача буд, ваям бехӣ намехӯрд. Сони вай мошин зад. Чӣ хел ки дидостон, мана сахт асондагӣ. Апуштем ин бехӣ хӯрия сар кардам. Дар бораи оила гап зима ку, дар бораи мактаб гап мезанем. Ду-сета муаллимо ҳайку ҳама бачи ганда медидигишон чӣ хел мехонанд. Азамат, азамат ҳозир исту, баҳо дуту, бафаҳмдими, ягон бо баҳои соқ нагифти ту калоншои кӯчаро ваг мешӣ. Сония мехалак муаллимонда обязательно якта любимчикшон, ҳа? Мехе мегӯ, Меринсо, Меринсо, кани шумо? Бо баҳотон 5 молодец бидя бо доска бурояд мегӯ. Мана дидотоми ҳамотон ба намуна шавад гуфта мегӯн. Сони вай бо нера буровада раҳмат бува гуфта ҷош мешинад рафта. Ҳамин ман мактабба якта претензиям ҳа. Чува мо духтарова 8 март ба ягон чиз подарка мекунем. Ваҳо ба ногоҳ модар шудагиме ки? Сони чува ваҳо 28 феврал ба мо фақат чашка подарка мекунад. Ман уже чашка подарка куние, уже китам ҷамъ шудагӣ. Якташ пастел подарка кунад буд, 100% мешуд. Сони именно ҳамин сол ман ба чашкоки не повезло. Унту мошинча ЛЦЧ истодааст, якта қаватшанда машин медвед. Ӯи ман ба мун одами подарка кардагӣ, пул сарф накунам гуфта, ани худаша додагӣ. Ҳамотон ба раҳмат. Ин буд стендапи ман Аҳмадзода аз Махон. Саломат бошад. Инак стендап комики навбатии мо. Ман хеле хурсанд ҳастам ки умуман географияи баромадкунандаҳои мо бисёртар шуда истоданд. Маленький география бошадам ки аз шаҳри Панҷакент мана Меҳрафкан, мана Азизфара Содиқҷон, акнун мана чун ҳар дафъа Фаридунҷон Нӯъмонов. Як кафкӯбе шумо. Ассалому алайкум, чӣ хешмон, зӯрме? Зӯр рафсан. Якум ман аз зе сар мекарги, вообще-то ман ҳамин ошном сар мекарги, якта ошномаи ганда ва шӯхте, ҳамин ҳам аз би зиён расондаси нашакорде. Ҳамин як рӯз ту исодаги будим, якта маст ба зӯр килида ва халақ киром сос. Брат, гӯш кун, биё, ай ба подножка монда меғалтоним ва мастеб даст. Брат ҷон гуфтам, ябо адарни ҷой хез, ҳамин мемҷан нормални абсудид мекунем гуфтам. Короче, ҳамин ҳаво ганда сахт хунук шуд. Ҳама чизои ғавса пӯштан, лекин баъзе духтаракои фасончаи дистиён ман вообще чизи ғавс напӯшанд. Эку ҳаво хунук, минус 11 градус, ман қача юбкача кити махкирисиян. Пеши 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 қассобанда де, қассобанда ях кирисиян эку. Ҳамин хунукхӯришона қариб дандона гизда дандонашон рехте қариб эку. Сал ғавсар пӯштан гитон ҳеҷ гап не, ҳеҷ ки айб намекунад. Сони шумо ҳам хеш дига мегӯям, бор ҳамин ҳар рӯз мактаб мерид, ҳар рӯз мерид, ҳамин мерид ҳеҷ гап нест. Мерид мешинид, мебид ягон хел гап нест. Не ки агар як рӯз нарид, 20 кас телефон кунад. Ва ту чува нарафтӣ ва медонем имрӯз чӣ хел зе шуду, имрӯз ҷанг шуд, медонем ча ту набудӣ, интересни шуд гуфта. Одам дилаша гум мезанонад. Ҳама 11 сол бузу ман мактаб хонсам. Короче, ягон касандам хел ошно шаймим, ту мериду гап гурезӣ шавад агар. Биё ҷамъ кунем, мегӯяд агар ту мисиду. Не, мена бувам ҷамъ накун гуфтагӣ. Ой, ғид бача намждагӣ, буваша парво намгираги, хулиган бача, ҳамон вақт ба гапи буваша медарод. Ё ки он ту мисиду, биё ҷамъ кунем, мегӯяд агар, не, мена туфлим на, ман ҷамъ накунам, гӯяд. Сони баъд 2 соат футбол мезаниду, биё футбол зан, гӯяд, қасир-қасар туфли нав ки футбол мезанад. Баъди плакат бибурам, агар ягон кас чизе нашиносад, ин ганда сахт абид набудааст. Асобина вақте ки тағобача телефон кард, ҳозир аз телевизор стендап дидам, якта бача чизе ту будааст гӯдага. Хайз гап нем. Ҳамин ман баъзеҳо ҳайрон мешавам, баъзеҳо не ҳамаве. Чӯи чойи сиёҳ ё чойи кабуд мегӯйтон, ой чойи ранга зарду. Короче, кия майдикшан бувашам хе мекарам, баъзинда ман буваме як манеко мондо мекарам де, ту меомдану калид кани, калид, калид, калид кани. Мен мондам, вегам, ҳозир ман бояд дамини набиём, агар калидта наёвӣ, ту адом гунде, қасир қисар дил маним берим бибирам, дамбар дамбар мезана. Ков ков вай калита ков, қасир қисар калид кофтудиям. Се рӯз ман ошномаи дидагим не телефон кари калита дидаги намегуфтиям. Короче, кофтам кофтам нест, бувам омдам қасир қисар задам. Лах лах ба зӯр рафтам ту, рафтам ту. Берим бибирам гум боли усаламда калити состе. Хай, инам ичине, яре девушкам телефон кард, бенам ки сос. Ман зиқ даст. Чӣ ягам? Ман ҳозир худама ойнакан дидиям, ман жинни ҷасад хунук будиям даст. Мана ягонве комплимент кард, мана ту дилима баҳодурид гуфт. Зиринит ба гап нест чӣ гуфтам. Ҳаматон ба раҳмати калон калта кӯтикар ман стендап тайёр кардам. То бозид бачаҳо, раҳмат диққатитон ба. Инак, ҳозир як хушхабар мешавад. Мо имрӯз сарашанда шумо нагуфтиму, як сюрприз шавад гуфтим. Ахираш мана мо ҳамиқа интизор будем. Як духтарак омдан бо стендап. Барои ҳамин бо кафкӯби пурмавҷ пешвоз мегирем ва аз ҳама асосаш бейтон ино якумин бор мебуранд. Албатта ҳар як духтарои мо ноз доранд, шарм доранд, барои ҳамин дастгирӣ мекунем. Ҳаматон ба раҳмат. Инак пешвоз мегирем Нилуфархон Аҳмадзода. Ассалому алайкум ҳаматон ба. Хеле ки Далерако гуфтам, номи мана уже шундитон. Ҳамин ман намефаҳмам чун стендаперо бромда фақат номи худошонда мегӯянд. Ва Далерако це дурӯға мегӯям? Ҳамин бо бачаҳо бромда постоянно духтарои гап мезанам. Барои ҳамин ман имрӯз номи ҳамаи духтаро бромдам. Ответ додам ба. Ҳамин чун шумоҳо писаро постоянно духтарои назаротон намегирад. Каблукади ра рафта наметонитон мегӯйтон. Мо ра рафта метонем, по крайней мере то хонумо рафта риста метонем. А вот шумоҳо маст бошитон, худотона дидагиме? Ра рафтан ӯсу истад, шумо даже рост истода наметонитону. Ғелдан ба медароитон, ё баъзеотон говак кадан ба медароитон. Ҳамонам хони худотон ба не эни ҳамсоя меритон. Бо баъзеотон мегӯйтон ки э занак афта дига хешу даст меқрам хушрӯшдитун нашинохтиам мегӯйтон. Ҳамин бо бисёри подругом киди мешинем гапба. Ҳар хел ароматҳо мебиёд. Бӯи Шанел, Коко Шанел и Версачи. Сони ман мегӯям ки ин Коко Шанел ани ким гӯм агар, ани ман мегӯяд. Якташа Версачи ани ким гӯм агар, ани ман мегӯяд. Ҳамин вақте ки бачаҳо гапба мешинанд, танҳо якта бӯ мебиёд. И то ҳамонам ҳеҷ кас гаднашба намегирад. Раҳмат. Раҳматиком. Ҳамин дар бораи авқот гап мезанем. Бисёри раҳматиком. Бисёри мардҳо авқотҳои заношонро назарошон намегирад. Мегӯянд ки ин авқот чӯ бемаза шудагӣ, ту авқот тайёр карда наметонӣ мегӯянд. Сони як рӯз ҳамихел случай шуду, хони тағом ба рафтем. Тағом авқоти заношонро ганда кардосянд. Ту ҳеҷ тайёр карда наметонӣ, акрам бемаза, эсу ӯсу гуфта. Сони худашон хестану, якта ош андохтанд. Ҳамаш чоқ, лекин нафаҳмида саросим шуда, ба ҷои намак шакар андохта мондианд. Вай ош шерин шудагӣ, занашон хӯрда, дадош, шумо тизе шакар ош кардид ё шакар об кардид мебудианд. Сони мегӯям пеши меҳмоново шарманда нашавам гуфта, данта пӯш вай дани ту шерин, қандат баланд шудагӣ соқ, дав рафта дорту хӯр бидианд. Хай, ман намехоҳам ки инстаграмам ба ман ба хейтеро бисёр шаванд. Ҳам ба камакак дар бораи занҳо ҳам гап мезанем, духтаро кадӣ. Вақте ки шумоҳо бачаҳо ягонҷо мебиромдагӣ мешитон, якта анҷом мепӯшитон, мебироитон. А вақте ки мо духтаро барои якта мусурпаттой мебиромдагӣ мешим, камаш 2 соат мо анҷом мекунем. Пудра мекунем, помада мекунем, косметика мекунем, анҷом выбор мекунем. Как будто вай мусуркава мое завчо қатор пойда меистаду нигоҳ карда меистад. Раҳмат. Ҳамин дар бораи занҳо гап задиму, мананда якта подругам ҳа гандаям тамбал, ҳеҷ кор кардан ба хушаш намебиёд абсолютно. Як рӯз мошинашба шиштаму, бенам аварийка дар гифтагӣ. Ман гуфтам ки ту чӯ постоянно аварийка дар гифтагӣ гӯм агар ҳозир мо парковка кунем агар поворотника дар гирондан дар кор. Бромдосигинанда бо дар гирондан дар кор. Ҳамин полоси навкасигинанда дар гиронда бо куштан дар кор. Ман ҳамихе корҳои хушам не гӯ, дилба мезанад монда мешам будааст. Со ман гуфтам ки ҳамин мошината задагӣ чанд вақт эси устова барохе гӯм агар не всё равно бо буда мезанам ку будааст. Ман гуфтам ки ҳамин метарсам ки вай бачадор шавад, бачаш гира кунад агар ҳарав ҷим кун гӯидон агар вай мегӯяд ки не всё равно бо гира мекунад ку вай. Вомандиам якта ӯтоқшон ҳай, гандиам серҷоқ. Ваҳо вақте ки телефон ки гам мезананд, соаташ ки гам мезананд, соат ӯсу истад, рӯзаш ки дигам мезананд, 3 рӯз, 4 рӯз подряд. Ахираш як рӯз аз сотовой компания телефон шуд. Ки ноҷон, мо шумо кор ба қабул кардосем будааст. Бувам уко ҷон, ман анкета супурд диги не югонага. Не мо как раз самихе сотруднико дар кор. Шумо шабиам бедор будид. Яъне мо операторомо ягя хобаш буда мемонад даст. Хай бувам рафтан. Акун дам мегирам гум аҷоғашон. Оператор телефон кардам ман ба баъди чанд вақташ. Уко ҷон срочно омда ин ватонда гирид, но ҳамин ҷоям серьёзеси отоқи ҷоғ серҷоғшон ки ҷоғзиштиям даст. Ин буд стендапи ман. Ташаккури калон, мухлиси беҳтарини стендап. Инак чихел нағзме як кафкӯбе шумо барои Нилуфархон Аҳмадзода. Мо хурсанд ҳастем ки ҳамин омадану биёйтон манам баромад кунам майлаш мегуфта як шӯхиҳошона гуфтанд. Албатта ин як бор буд, ҳама шарм медорад, метарсиду, лекин зӯр шуда бинам сахт ханда кардитон, ман хурсанд. Инак пешвоз гиритон Шарифҷон Каримов. Ассалому алейкум. Иққа шумоҳо имрӯз мӯлу дуюм саюм эҳтиҷоҷ киям. Гапа росташ, якумин бор пеши ҳамиққа одами мӯлба выступать кардосиям, ҳамба ханда намекардагӣ, бе издеваться. Майлаша? Ман худам ба ҳамихе цель мондам ки ҳамин рӯз эътиборам фақат гапи роста мегӯм. Шуткаям придумать намекунам. Ҳамин зе история шудагӣ фақат гапи роста мегӯм. Мана недавно якта кор шуд. Ошно мама гуфт ки ошно, ман спиртной нӯшидана бас мекунам. Ҷур ҳамту духтур баравем, ман лечение сар кунам гуфт. Ҳахай гуфтам, қати вай рафтам, акун рӯзои сахта асар гузарондоз, чизи назмедикша патфдоз, поддержка кардам, накор кувае. Рафтим, кабинети ҳамун духтури ин ба ёрдам медодагӣ, сразу ёфтим, чунки а коридор бӯи перегар бурондоз, и очередь нест. Мана ҳозир ошном як ма эси спиртной нӯшидоскиш не. Ман гуфтам ки ошно ҳай чихе гӯм не, нағз ман якта чизе ганда мебинам гуфт. Зее гӯм, ҳамин одамое ки маст мешавад ку ман ҳамаҳои ганда мебинам. Лекин агар худам маст бошам ин нағз гуфт. Лекин теории мо ҳақ кони худомо нағз относиться мекунем, чем дигарове. Например, ошномо маст шуда хор рафтааст, лах лах. Вай алкаш, вай нӯшида наметонад, вай ба дига нарезитон. Агар худомо эхе шавем, агар фадо хесте, брат, просто ишкам сали гӯш набуд, желудки холи ба худам. Агар Абдуҷаббор амак ҳамсоя нӯшанд, агар ваё алкаш, дадои худомо агар нӯшанд, просто насринишон набуд сали. Камакак. Хай майлаш диги историю мегузарем. Мана ман 20 сола абис гузаштам. Ҳаёт ба як чизе фаҳмидам ки ҳаёти ҳар як инсонанда важное событие ин дутта. Якташ ҷаноза, дигараш тӯй. Инҷандиам дутта варианта. Якташ ба ту ошноту адаст додӣ, дигараш ба ошнот муд. Лекин гапа росташ ман бозор ба бувам ки рафтана нағз мебинам. Шумо медонитонам, буваҳо чӣ хел савдо мекунам бозор ба. Например, рафти футболки пусти чанд пул? 120 сомон. Сразу сар мешавад. Ҳамоям савдогар нархе медоним ку камакак арзон кунед кун. Ин нагузашт ми бо якти дига гапай. Мо постоянно клиент мешим, арзон кунед сали, сразу уже патхали миде. Саёмаш зе бид акун пула бегона накунед, мо дига ҷома наравем. Ҳаминҷа сали фаҳмидан қийинде, ҳам угроза кадосян, ҳам патхали ми. Пул бегона нашавад гуфта худиги шо 20 сол эси ягон хешу табор аледзе аледзе хеш боин, лекин дига ҷо наравем гуфта бо угроза. Ма ҳамин бозор ба як намуди одамои замечать кардагӣ ҳамин зе бенан ҳамуна гуфта ҷеғ мезананд ку, например, ҳо спортивка инҷа биё. Ҳо кепкича инҷа биё. И кроссовки сурх ҳебо инҷа биё, инҷа биё. Ҳамин одамо ҳайку представить кун то ҳамаҳо больницанда бошад чӣ хел. Главврач ҳам ту коридор бурондагӣ. Ҳо грижа диск. Инҷа биё, инҷа биё. Ҳо аппендицит. Инҷа биё. Ҳо геморрой, хай ту даҳкор не. Ман ҳамин худо хоҳад агар калон шавам, калон шавам мегӯ. Худо хоҳад агар миллионер шавам, агар Газпром ягон аксия мехаридагӣ шавам, ман бувам ки мерам. Ҳамту бувам ки рафтим, чанд пул аксия? Хай 200 миллиона. Хай мо як газои лулукойлам хабар гирифта бием. Лекин занҳои мо ҳаққони аҷоиб. Гап нест, занҳои тоҷик ба ҳаққони ҳайку зӯр а любой ситуация ваҳо буромда метавонанд. Например, авқот ба вай ош нашудми, значит вай шӯла. Вай шӯла нашудми, значит вай мастове. Вай мастова нашудми, значит авқотчи маш нашуд барои кучкон мо. Сони ҳамин духтарои суивер битон духтарон нагӯем, бо комментарий сар мешавад. Фақат духтарои гап мезанед. Умуман одамои суивериве бовар мекардаги ман ганда мебинам. Ким бовар мекунад суивериве? Раҳмат. Значит, якта девушки ман бовар мекардааст халос. Недавно кафеве шидем, нафаҳмида на Макдоналд ғалтонам девушка мегӯяд ки адом мо ҷанг мекунем бас. Зе гӯм, на Макдоналд ғалтон дид мо ҷанг мекунем. Ту ҷинними наход одам апушти ҳамин ҷанг кунад. Гӯям ага не мо ҷанг мекунем. Даната пӯш гуфтам наход апушти ҳамин ҷанг кунем. Не мо ҷанг мекунем, ман ба додгӯӣ накунед. Бас якта задам. Не хай ҷанг кардигомо не ҳамин ки тема адо шуд. Хиёлам бо гап занам оз анҷа ваҳо гуфтам ки девушка дар боло заявление навистагӣ. Як рафта фаҳмам чи зе гап. Ҳамотон ба раҳмати калон бо шумо будам ман Шариф Каримов. Ташаккур, раҳматҳои калон. Инак мо чӣ хеле ки биёед як Шарифҷонба кафкӯбӣ кунем. Ман қоил шудосиям тобора Шарифҷона стендапаш зӯр шудост. Ҳам чӣ хел мегӯянд, гуфти рӯзҳо ки уверенно саҳнава баромад кардост. Ман мехостам ки ҳама стендаперои моям сексекин рафта рафта ҳамихел мешавад. Шарифҷон тез тез қадам мондост. Маладис тез пир мешавад. Инак ба саҳна таҳти кафкӯбии шумо Алишерҷон Султонов. Ҳама қала. Ман Алишер 25 сола барои намешинохтигон. Ҳозир асри 21 ҳама чизи қимат ин вақт. Одамо даже бачааш ба вақт ҷудо накардосу. Шумоҳо раҳмат консерт ба вақт ҷудо кардагиотон ба. Вай дафъа шумо костюм ки биромдам, ҳозир бе шумо костюм, чунки шумо костюме заказаш будааст имрӯз писартоӣ. Ман касал, касали ман ҳамин ки ман ҳолиам бозичаи нағз мебинам. Ҳамба кор ба равам бозичама абачаам рӯз када мерам. Хутарак будаги ман фақат мегуфтам ки калон шавам бой мешавам, калон шавам бой мешавам, ҳеҷ не ки калон шавам. Видимо бой шудан не по мне. Ё калон мешавам гуфтам, ҳамба бой нашудам ме. Ҳамба номери барона ки медонад титомам бе. Ако ба худо ман планшет маншет намепусам. Ҷош биёдам телефони худам метиҳам, ҳам қадиш гашта бой шавам шу. Мӯли вақт маршку шинам агар пешаш бе. Пушпе одам мӯл шавад, а пуш ҳархи гапо мешавад. Пеш холе бас, пеш бигзаритон. Ё маршкачи мӯлгеӣ медорад, чу бачи майда пешанда гуфте. Агар пуштанда бошаму, ягонта духтари хушро биё коҷон пешанба бағаламба шин гӯяд. Майлаш бучаҷон гуфта сразу мерафта мешинам. Камтар пеш дирӯз ман барфо борид, ҳама ҷо ях кардам. Ях ба чанд бор ғежда ғалтидам, одамо хез калон меши, хез калон меши. Ҳеҷ не ки калон шавам. Ғалтидам, анҷом чиркин шуд. Хону рафтам ва тарсидам, чунки аз занам метарсам. Бо анҷомо чиркин калон дид мегуфте. Тарса тарса рафтам, ҳамто бенам занак насрениш нест. Сразу отмазка тайёр кардаму занак шаҳр намедорам, худат майде задам гуфтам. Ӯ тенгат ки часп, мисол зани тағом ки. Хонанги омада магазин ба мефисонанд, раваму чизи гуфтагишон чорум полканда бошад, омада набудааст мегӯянд. Як рӯз якта магазин ба рафтаму амак сигарет тид гӯ. Ту чанд сола ки гуфт? Биҳи намак шумо боли сӯхтон намакок зиқ накунед. Зему сигарете гирифта кашам ҳайрон. Ҳай ҳай накунам қариб кор ноболиғома телефон кардо. Аслаш ман тарафдори сигареткашӣ нею, просто сигарет кашам кимчихи худама калон ҳис мекунам де. Занам ман ба мӯл рашк мекунад, шумо духтаро ки гав мезанед, фалон бисмадон. Алло, занак, ту қадима не дидагиме? Кадом духтар ман ки гав мезанад? Гуфта, алдака мемонам бо номаш бию. Худам ойлам ки хона отдельно зиндагӣ мекунам, наводо пули свет баме, пули об баме, омда омда калоно ҳаям мегӯям, не дадам коранд гуфта даре мепешам. Ама чию як рӯз бачаам ки калибел кашанда хор рафтиму. Хоб буда мондааст, аввале шиқир-шиқир шуд. Қиди чим ки нигоҳ кунам, занам таги ҳардумо калёнка кушодааст. Ҳаманда артисти худаш ба маъқул аст, ая? Ани ман, например, Шермамадако. Чунки ваё единственный одаме ки тӯянда маст шавам, глазу на глаз дакапатсика метавонанд ваё. Хусурикшанда ҳама бутулка тӯда мекард, эҳсотонандами себқан мегифтем. Ани ман проблема буда, чунки хони монда ҳеҷ ким арақ намехӯрд. Ҳамин савол да шумоҳо, кадом бачаи дидагӣ ки шумоҳо орзу кунад дадош алкаш буданише? Ман намехоҳ будам. Хай, якта секрета мегӯям шумоҳо, ҳолиам ҳама ҳамахе ӯйкадост. Синфи 11 будагӣ манда гардани ҳамсифам биромада последний звонока ман задагӣ будам. Охир би зе мегуфтагӣ, инҷа ҳама биромада якта қарсак шавад, қарсак шавад. Ман ба қарски мӯл назентон, ман мӯлиши барош наметонам. Бо шумо будам ман Алишер. Раҳмат. Қандаша занад Алишер. Дар бораи ҳамин мегӯяд размер микро, эффект макро. Қандаша занад. Ман қоил мешавам. Мана омда баромад карда маъқул ме Алишер? Як кафкӯ бикунем, ин дафъаш боз сахттар тарда биёд. Раҳмат. Инак пешвоз мегирем, сенда бо гарм шудааст Азизҷон Сатторов. Ассалому алайкум ҳамаве. Номи ман Азизҷон. Ле ман метавонам, ман метавонам афти ман пиёз боин. Як хелатон бенитон гиротон мебиёд. Не ки кармони ман чиста халадене ки абшаги студенто боин. Вечина холӣ. Лекин девушки ман чиста месси боин. Ой, накунтон ки вай бой. Просто вай як минут ба панҷта бача фиреб мекунад. Ман камтар дар бораи мактабиам гап мезанам. Росте гап мананда якта ҳамсифам буд, вай ҳамава лақам мемонд. Ҳозир мисол чихе, номи ман Азизми Азик мегуфт, Бахтовара Баха мегуфт, Ҷаъфара Ҷаха мегуфт. Бо ҳатта дига ҳамсифам буд, номаш Сӯҳроб. Хай битон вай гап намезанем. Хай как обычно ҳамсифои манандиам лақамош буд. Мисол чихе, якташ пешонӣ, якташ дунг, якташ пачақ, якти дигараш қунгуз. Со ҳар рӯз синфи шитиму ту истода ӯ бодарин гӯм, муаллима рафта ду мондан. Оказывается, муаллиме хеле гуфтан дар кор набудааст. Ҳанс вай муаллимам вай вақташанда мегуфтанд ки ҳамин мактабе эҳтиёт кунитон, муаллимаҳоя иззат кунитон. Так что муаллимаҳо дуюм ваҳотон. Мактаб бошад, дуюм хонотон мегуфтанд. Не ки агар ҳамин муаллимае насриниш набудигишанда бентон медонитон ин гап чӣ мешавад? Зе ту инҷо хонад ми? Ҷинник тарафта бувадимуни. Ӯ намехоҳад гап мезанад ми? Бо якта қилиқҳои муаллим, қилиқҳои муаллимаҳову ман ганда вай мекарде ки синфому мебиён, параллеломои таъриф мекунам. Вай синф ашумҳо зӯр, вай синф дарс баям, одобаш баям, ҳама ҷиҳата зӯр мегӯд. Синфи ваҳо рафта мои таъриф мекунам. Ҳама хеш дагиме шумоҳоя? Сони ҳами ҳамато медонитон ки вақти мактабе агар баҳои 5 гирем, зе мегуфтем хондан ин роҳати ҷон. Бояд ки мо хонем мегуфтим, а? Агар баҳои 4 гирем, хай мешаде ябони бор ҳаётанда, мегӯем. Агар баҳои 3 гирем, хай ду неку, сал эстар ку, ду неку мегӯем. Агар ба ного ду гифта монем, гап баҳонда не, гап. Гап баҳонда не мегӯем. Хай хуллас дарс тамом шуд, ҳамсфоки страйк рафтем. Шумоҳо ҳам мумкин ҳам хеле ошноҳотон бошад. Ҳамин страйк вақте ки страйк бозӣ мекунем, мегӯяд ки ҳо ошно ман вай ман бе страйк ба тӯри намебиёд ягонтар. Ман дадои страйк мегуфтӣ, ҳай меонта ҳам хеле ошноҳотон? Ман ҳамоҳо мегуфтагӣ, агар ҳамин хоҳитон ки, ҳамин действительно агар ҳамоҳо хоҳад ки дадои страйк бошад, номи писараша страйк монад. Сони ярӯз хонуб рафта истам, ваунту ҳам бачам рӯдба чокат будиям. Ман гуфтам оришиш гум, газид мебудиям. Не, не газигиш не гум, а чӯи барам гуфтам. Ман гуфтам ори супер накард, дадом белки зада хуштам гуфтам. Хай ку ман охир бит зе мегуфтагӣ. Ҳамин Тоҷикистон бе ҳар якта бача бе сетии духтар меристааст. Чӣ хеле ки медонитон мананда девушкам нест, кадом ҷайнавар шиштаки гаштааст. Хай хиёлам бо гап занаму ҳамту рафтаму сетии ковам илтимос. Бо шумо будам ман Сатторов Эзиҷон. Инак мо давом медиҳем. Акнун чӣ хеле ки мегӯянд як кафкӯби пурмавҷкади пешвоз мегирем. Азимхон Акбаров. Ҳама салом. Ман Азимхон. Ман якуми одаме ки Тоҷикистон ба стендап АСМР ки мехонад тайёр мешавам. Чӣ баше? Шуд сар кардем. Баҳром вақте ки кафеи наве мерад вай намедонад чӣ хе кафеи кофе латте ё латте, аммо фақат пиво мегифт. Сборни Тоҷикистон ба футболие фақат сета минусаш будааст. Защита пол, защита нападение. Я фаратаям. Ай сам проблем. Мо ина медонем, мо ина шумдагӣ гуфта Ӯзбекистон ба консерти Анвар Ахмедов ҳеҷ кас нарафтааст. Наргизахон, ҳамин хел юбкачи кӯтагим дарс ба он диҳанд ки ҳоло аҷошон нахеста маълим пои паймон. Фурӯшанди тарбуза мағозаи техникии Волна пеш кардиям, чунки пеш аз телевизорро фурӯхтан ва ё чашм оғзада медода ки занакҳои фарбе, якта занаки фарбе ҳеҷ кас намефаҳмад ку гуфта ротон ба як-як бепулхо мерафтиянд. Якумин путси Криштиану Роналдое ауксион ба $700,000 бифурӯхтиянд. Якумин путси Насим Баротов ҳолиам почки Насим Баротованда. Агар калони заводи кетчуп ягон ҷошона буранд, аввал ушкунча об мебуранд, сони хун. Ҳозир мерад. Шуд, рафтем, шуд. Баҳром, баҳром бачи гандаям ба маъни будааст. Ахонашон намебуранд. кадас. Чунки хоншонада ҳам духтарчо, ҳам пива, ҳам закуска будас. Агар баччи 8 солаве мӯл нигоҳ ки истид, вай 9 сола мешуд. Дар охир меҳоя натасонам гуфта, меҳи қалбак чим хӯдидааст. Ҳамон раҳмат, бо шумо буд Азимхон Акбаров. Ако писари Азамхон Акбаров диқа сахт ханда накунитон де. Не, аҷоиб, чӣ маъқул ме? Ин формата якум худаш придумать кард. Поэтому я думаю, кто-то скоро украдет у него эту идею где-то в России, может быть, или за рубежом. Як кафкӯби шумо, Азимхон Акбаров, қандаша занат, гулписар. Давом медиҳем ба саҳна акнун, чӣ гӯем? Ки ба фикртон биромданаш даркор? Тӯри, тӯри, тӯри. Худашам, ҳа, худашам как будто вариант мӯл, а? Ё кас айку Руслан Белый. Да. Ҳозир яке аз стендап комикҳое мебурад, ки бисёр стендапа нағз мебинад. Пешвоз гирем Абдулло Рӯзиев. Ягон ба Аҳмад додосом. Наконец-то гифтам. Наконец-то нохунама гифтам. Сони якта мошинам гифтам. Ако чихе мошин гуфта пустон? Ако аба ҳам ту пуси чихе мошин гуфта пуса бо? Э, напусед. Бечка гифтам. Ҳам ту мешинед. Ҳам ту каличе метхонед. Якуме мезанед. Дуюм мезанед. Сеюме мезанед. Резко тормоз мекунед неки. Чува гӯед? Чунки газ адо. Ҳам ба имрӯз фақат адабори расход гап мезанем. Ассалому алайкум, родноёе ки родноёе ки 800, 900, 1000, 1200 сомон ҳамин ма пули свет пул дигова. Зиқ нешавитон, ман нам шоҳ кардем. 1200 сомон. Оли худай 2000. Не бовар намекунед, мана. Квитанция. Сандуқи дилам мегирон гаштиям. Ман асаби сечка мегирифтик будаму, апушти меним квитанция сечкам бечка шуд. Уман 1200 сомон худаш медонед, то минзе? Мошин дора аями, ман бо мошинчи дора аями, қарасак занед. 1200 сомон ин як солона техосмотр якта мошин. 1200 сомон, 1200 сомон. Ин як моҳина олики якта муаллиме ки бо боло 200 сом премия гирифтаги. О хола. 1200 сомон ин ҷаза думбул якта домоталбон. 1200 сомон ба Музаффар ин саҳнао шумо 5 бор инглиску сука метиҳад. А соме? Консте консов 1200 сом ба қадоқи мост ремон кусян. Лекин аяқ тарафи дига ин чиза нигоҳ кунед. 1200 сомон ин якта закалоти тӯи Азамхон Акбаров. 1200 сомон ин 20 минут баромади Анвар Ахмедов. 1200 сомон ин 10 минут баромади Ғолибҷон Юсупов. 1200 сомон ин якта микрофон акса додани Ҷонибек Муродов. 1200 сомон ин 3 рӯз тӯйба наисода баромад кардани Далер Қутузов. Баъзе вақт ишта ӯй мекунаму ё артишман будми. Лекин ҳарфи ҳе гуфт наметавонист ки ман мишай медодааст. Хотя Анвар Ахмедов ҳеч мишай надод. Ман дар бораи кас гап задиму. Ӯи вақте савол да шумо ӯи шумоҳо кличе моно. Ӯи шумо ҳама актрисаи беҳтарини дунё ин ки ман любой каса мнени шумо. Масалан шумо ким? Анҷелина Ҷоли? Зивер? Якчи гӯйтон ким? Ҷоли, а? Не. Ҳама актриси дунёи беҳтарини дунё ин занҳои тоҷик. Шумо ягома вои азоб дидагиме? Ҳамон то ба гуфташ дига одам. Ҳам ту меҳмон буд. Вай ҷигарам, маълумот кунам. Хуш омадия, хуш омадия. Тоба кардам, тоба ҳайрон мешуде. Бо яхе персонаж ҳаям, персонаж. Ва ё разведчик де, азова ё разведчик. Ҳозир ман мегӯям шумо вар. Ва ё разведчик. Мана. Мана мехе меистан, ин тараф кухни, газхона, ин тараф тарафи меҳмон меомдиги раҳ. Ҳам ту мепурсану, ҳам ту меҳмон буд. Маълумот кунам. Хуш омадия. Чор кас омдан, чорта самбус, чорта мантукаш. Маълумот кунам, бито, бито, худо. Тағоре ки омдан, дута нон тайёр кун, дута нон. Бито, бито, нарас манту, нарас манту хуш кам. Маълумот кунам, бито. Ман намехлак де. Ман ваҳои Штирлиц мегӯм. Ҷошта пагона алиш мекунанд де. Ваҳое, ваҳое организатори азо гуфтанд дар кор. Медонӣ чӣ? Чунки ваҳо фарқаш не, барои ваҳо главни одами гузаштагӣ не, ҳамуд муд де. Самый главный меҳмонба самбӯсии манту раса. Ман амин де. Барои шумо дар охир якта новость мегӯм. Ганда новости зӯр. Мумкин, мумкин айн дафъа шумо мана стендапи Хуҷанба набиентон. Чӯ гуфта, я бу чӯ гуфта пси? Э, напси. Ман ба телепередачи «Открытый микрофон» канали ТНТ приглашение омад. О, қи-қи, о не, қи-қи. А ТНТ. Ҳам ба ҳозир Азархон Акбаров индиски масъалаҳои оргмамин киди заниматься кардосиям. Умман Аъзамакова гап нест, дастгиришон ба раҳмат. Ҳам ба ман Аъзамакова аз номи шоири ҳозири замон гуфтанӣ ҳастам. Раҳмат, ҳазрат, сарам осмон бирасид. Бо шумо буд Абдулло Рӯзиев. Увидимся на ТНТ. Раҳмат. Як кафкӯбе шумо барои Абдулло Рӯзиев. Чӣ хел Абдулло рӯз аз рӯз беҳтарин шуд стендапаш. Инак боз як бори дигар эълон мекунам, ки ҳар яки шумоям метавонедтон омада дар стендап баромад кунедтон. Мо хеле интизорем, ки мо медонем, ки дар Хуҷанд, дар Душанбе, дар дигар шаҳрҳои кишварамон бисёр бачаҳои боистеъдод ҳастанд, вале намеомдан, намедонам, ё ин ки вақт надорам. Ҳамин ягон ошнотонба дидитонме, ҳамун таланте фисонитон мове хайкун талантшам сони сал филтр кунитон декун, действительно вай бошад. Мани ҳозиранги мебиромдагӣ бо ин набошад, чунки ҳозиранги ва фақат ҳозир ба Болливуд чишм андохтагӣ. Музаффар Зоидов. Чихе, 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 ҳаёт, чихе, чихе. Мисли йогурт, я буд рӯша бошерими? Хорошо. Так, юмор проверка буд. Гӯш кунитон. Уже? Так, гӯш кунитон. Табрик кунитон, манам дадо шудам. Вот именно бачаҳо, э, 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 э шудааст. Не, ҳозир ҳамата ой мекунитон, ки чихе инам занаш нест, девушкаш нест, чихе ин бачадор шуд гуфта. Пеши ман биям якта бача қад баланди буз балонда дада, дада, пултид гуфт. Ощущение зӯр будааст. Бача кап калон буз бала нормально хе таваллуд шавад. Всё, дила холӣ кардим, ана ку сар карда мешавад. Салом алейкум! Ҳама каса салом алейкум! Олимпийский ҳеҷ наки кохи Суғдиёна номаша одам ёдаман не. Так, медонитон, ҳозир ман дар бораи духтаро гап намезанам имрӯз. Духтур не, духтаро гап намезанам. Чунки умуман женский пол. Чунки последний видеома ман дидам, комментариш ба даромда зеҳонистагӣ, в основном атрофи духтаро негатив. Ман кунҷо шпаклёвка эсюсу гуфтагӣ. Даромда хонам якташ нависааст, ки ҷасадхунук, афти худата бен, шпаклёвка молиам дуруст намешад ва афтайку. Садқи духтар, садқи зан шуд, илоҳим тува худо зан насиб накунад, нависааст. Хайкон амман ба зиён гуфта метавонам ман. Барои ҳамин женский пол, всё, чиштим, тишина, дишина гӯ, тишина. Гӯш кунедтон, ман пеш аз стендап навистан, я бо инстаграма просто муроҷиат кардам подписчикҳо, ки дар бораи чизе гап занам инстаграмда. Во 80 фоизан тақрибан гуфтанд, ки дар бораи ҳавои хунук. Ҳавои хунук действительно хунук шуда, ин ҳавои хунук хунук, ҳавои хунук -25 ам гӯде, ҳама ҷо ях, ҳама об. Хони ки манда обаш набуду ях кадаги то ҳоли ҳамаха ябо қарсак занитон кимамо. Вот, вот. Гуфтам, бӯи душ накадаги ак ҷом дос. Не, а худам будааст, шумоам қатори мананда. Всё нормально, ҳамо якта лодканда. Лекин -25. 25 градус 2007-2008 ин погода шудаги буд. Минус 25. Ҳаво ҳамахе хунук шуд ки наскими мепӯшам ки адасам ғалти шикаст. Серьёзно де? Ҳаво ҳамахе хунук шуд ки қизиқ не айку. Ҳавои ин хунук бар рӯи девушкам гарм намудана сар кард. Серьёзно де? Ҳаво неки нормальный хунук шуд. Барои ҳамин демек гуфтаги ҳаво ҳамахе хунук шуд ки бовар кунедтон одамо айку уже вай шуд. Говошон ба курткаю алаҷиҳо мепӯшондагӣ шуд. Ким дид ҳамахе новости дид? Лекин ин случай шудагие ман мегӯям, реальный случай хонаи ошноам равам бинам, говашро ҳамҷон пӯшонда мондагӣ. Ман намехелак печалак алаҷиҳо. Ман гуфтам чӯихе кадоси брат гӯям, хай говам фоидааш мебиёрад, фоидааш мерасаду ҳама хунук нахӯрад увол. Ман гуфтам не гап нест, просто этаж ба гов нигоҳ кардам, гуфтам сали сали, гуфтам ту ку фоида мебиёрад, о ҳамсояат ба зиёнаш мерасад охивая. Зиёни калон калон. Ман гуфтам чӯ, ман акун фаҳмидам ки что ту этаж ба лопата гирон мегади. Акун проблемаи калонаш айда. Барои ҳамин ҳаво неки на самом деле хунук шуд, но ҳавои хунук гуфтим, ҳозир ман якта чиза ҳам ту пусам, духтаро, ман шутка намекунам. Духтарои ва ҳаями вот мӯлабдор, айку. Не. Не, духтаро ҳаями ҳам ту қарсак занитон, ман якта пешниҳод дорам аз шумо ва. Духтаро, атасия қарсак намезанад. Саид Акбар хан ту қарсак зан брат. Всё, духтаро, якта муроҷиат, якта илтимос ма, илтимос, духтарои азиз ҷоничаҳо. Пари нотона напатойтон. Ита худа шаҳранда реперо дофига. Илтимос. Шумо ваҳои мепатойтон, ҳаво хунук мепатойтон, теги хонотон рафта гитарчашки ашёла хонда наметонад, ҳаво ях моен. Максимум чо мекунад, хонаш бишта сандаличо почакчи тиқонда ашёлаша мехонад. Типа даттаи хона, дига ман нестам, дига ман нестам, даттаи хона, ҳаво хунукай, желание нестай, сандали гарм айта беҳтарай. Мефаҳмам. Рифма создавать карданам хреновый, хай реперои худомоям ганда, не? Но ҳамахе мекунад. Некин. Недавно қариб ман репер шудагӣ будам. Недавно харият o'toqa сари тупойча буд, қатъ шуд. Барои ҳамин репери сали мана наҷот дод. Но недавно якта реп гӯш кардам. Ройс хондагӣ, акун номаш аган Ройс хондагӣ, номи ашираш Мамасита. Акун духтар вай патофтагӣ ва алам када, ҳамун репа хондагӣ, ҳозир гӯш мекуниму тексташе. Ҳамна разбор мекунем якҷоя. Хорошо? Ина текстша гӯш кунем, ахани қақ. Мана махе. Так, диджей ако тайёр мишмо Зафар ако? Гӯш мекунем якум текстша, я монед. Вискию коньяк дастаманда бо. Вискию коньяк дастаманда бо гуфтос. Ва ами задана чоқ намедонам чандумаш дасташанда ку вискию коньякаш. Намедонам чӯ. Я бу давомаша монед. Оям ба ништяк дидосиям кино. Оям ба ништяк дидосиям кино? Шумо ягон бор ошнотон ми ягон кас ки шите. Оям ништяк шитима кино дида. Мехе мегӯйтам ягон бор. Кӯш ва ҷасата мешад максимум. Бизаднеги серия. Вряд ли дута бачаҳо мебинанд. Короче, давомаша гӯш мекунем, бу давомаша гӯш. Замин ҷумадам даже на тету аҳмият. Замин ҷумадам даже на тету аҳмият. Баъди вай вискию коньяка задан замин ҷума ёсиштад, як кас амҷомата кишта бурад аҳамият наметиҳ. Мехе деохе. Анакун самое сладкое ман ба ганда маъқул припеваш. Гӯш мекунем. Илтимос гӯшам рихинак мебодузе. Ина бенитонда припеваш чува нести ёнаманда. Бето ҳар рӯз ман одами ганда. Якта масиҳатама ин репа ошиқҳо хонданаш дар кор не. Ин реп медонитоме ки мезевад? Ин реп военкомат мезевад. Сали дигих кадан дар кор. Например, чува нести ёнаманда, а призив гурехти эй бачи ганда. Манахе кунем, ӯй манба тӯғри мебиёд. Барои ҳамин хайр реп ҳаво хунук гуфтиму. Ҳаматон оз ман табрик мекунам. Табрик газ 360 шудагӣ қи-қи. Газ мошиндоро хурсанд ҳама. Да, газ 360 шуд, зӯр шуд, действительно. Ҳамин акун табрик газ 360 шуду, акун шумоҳо газчаотон, плиткаотон ба нею, газчаотонро оварда, болошба кӯмра лахчика сандалитон монда метавонитон. Газ 3,60 шуду, акун баҳонатон нест. Келина маршка ки нехони буваш ба мошинчи худотон ки буда меҳмонтон. Газ 3,60 шуду, қизиқини лекин газ 3,60 шуда зӯр шуд. Действительно зӯр шуд. Лекин чу нархи ракиро ғолиям зӯр нашуд. Аҳамият додитон ме? Ҳо, мана мехеде. 3,60 зӯр, лекин нарх зӯр не. Ҳолиам 2,5 сом пагориду, ҳолиам таксито қиммат. Кори шудагия мегӯям, реально недавно телефон кардам, таксия 0,10 ба крупника гирифтастоме. Вот. Сони гуфтам ки пагораду чанд пул гум, муштари муҳтарам, нархи сафари шумо, ами гуфтам, универмаг то панҷшанбе бозора чанд пул гум, муштари муҳтарам, нархи сафари шумо 25 сомонӣ қабул кунам будааст. Ман гуфтам қабул накун, худата овез. Ин нархи гуфтам наша, чӯ қимат гум, хайр муштари муҳтарам, оям фаҳмид ҳаво хунук будааст. Ҳаво хунук, нарх 25 сомон. Ман дуо мекунам, илоҳӣ мегӯям ки ҳамин бачае ки ман ба ҷавоб дод, ҳам ту корхонааш бираваду вақти олик гирива, пеш раисаш рад, раис он ту олика тиду, он толика гифта бача, ин раис чи олик кам гуфт, хай укоҷон ҳаво хунук гуфт. Илоҳим ҳамин гапа гуфт, аку реально дед 3,60 ме илтимос. Ҳамин нархи газ бар ракиро ҳамаш сафпадат кунад, ҳавои хунук худо хоҳад гарм мешавад, хавотир нашавед, мавзӯъ тамом мекунам. Стендап Музаффар Заидов, Олимпийский. Иу! Раҳматҳои калон. Стендап комики навбатии мо ки? Далерҷон Раҳматов. Ҳамба салом, номи ман Далер. Агар Ҷекҷананда дублёраш мебуд, вай чиста ман ба мондок мешуд. Баъд аз стендап буромданам ҳама мана мешинохтагӣ шуд. Акун ким кӯчанда ки набинад, Далер кай зан мегирӣ? Кай навбати ту мебиёд? Ман ҳамон одамо мегуфтагӣ. Гӯш кунтон, ягон киматон гузарад, ман аз отон барафта. Кай навбати шумо мебиёд, мегӯм ме? Ман бозии GTA нағз мебинам, чунки единственный ҳамончанд ман давида метонам. Як рӯз бозоранда бинам, фурӯшанда занак ман ба кроссовки розӣ бигузарондост. Ман гуфтам ки бучаҷон, мана почкамам кор накунадам, каллам кор мекунад, гуфтаму кроссовки арзон кида гуфтам. Ман зери качатсе рафтана нағз мебинам. Ҳамунҷанда ман ҳамаи тарсонда мегардам. Пеши любой ташба мераму мегӯм, ако ин тренажёр ба эҳтиёт шавед, секин мебурвам. Любой концерте ки ман мерам, любой концерте ки ман медарам, ман 50% скидкаш кити медарам, чунки ман кресли худам кити мерам. Як рӯз якта бача пешанба омада гуфт ки Далер, хоната номи ман ба гузарон, матва манин печенье метиҳам будааст. Ҷинни. Ман 27 солам, лекин то ҳолия Дед Мороз ба бовар мекунам, ханда накунтон. То он даме ки ман ба орду рӯған гуром мебиёрад, ман даже Гринч баям бовар мекунам. Дар охир ман якта чиз мегӯям, ҳамон любой коре ки мекунтон, то охираш кунтон, основной задний сальтоя. Ва бо шумо будам ман, Далерҷон Раҳматов. Раҳмат, дастон дарда набинад. Ташаккур ҳаматон ба раҳмат. Ҳама ҷойгир шаванд. Беҳтарин, беҳтарин. Умуман имрӯз чӣ хел шуд стендап? Нағз шуда? Раҳмат. Ба фикратон пешангиш бақувваттар шудми? Да, это хорошо, это хорошо. Барои он ки бачаҳо ҳақиқатан ба қариб ҳар рӯз офис ба омада шитосиянд. Бачаҳо ки ҷо ки набошанд, аз кони бодом, аз Исфара мебиёнд, кор кадосиянд, бо шавқ ин чиза кадосиянд. Ман мехостам ки ҳар яки шумоям тавсиятитон, хешатон ба шиносатон ба ки биёянд барои инҷа ки инҷа се этаж, се ошёна мо ҷо дорем барои он ки ҳама ҷо шаванд. Якта чиз ба ман омдам ки ҳамту фикр кунедтон ки ҳамин термини плагиат фақат барои ҳаҷнигоро истифода бурда мешавад. Розӣ мешумо ё неме? Ина бинетон де? Агар мисол Оливье чанд сад сол пеш кардагӣ, хонатон кадостон ме? Чӯ плагиат кадостон? Диге хе кунитон? Не, любой. Пицца итальянцо ихтироъ кардагӣ. Чӯ кадостон пицца? Ҳеч ким шумо не, ина бинетон, ман шумо вай претензия кардем не, ҳеч ким омада шумо намегӯяд ки ин плагиат накун. Ё ягонта духтур ба духтур имрӯз чӣ оператсия мекунед? Ман хе гӯяд, ин аппендицита ҳама мехе мекунад, ман ба дига хе кунед. Ё таваллудхонава. И ҳама хе таваллуд кард, бояд як дига хе зӯр занем, намешад ко хелак. Не, плагиат фақат барои ҳаҷнигоро. Ҳофизо. Ҳофизо метавонанд сурудашона 12 бор хонанд. Якта консерт бе. И омда зе мегӯн, сенздӯмешам бояд бо хон мегӯн. Ҳеч ким намегӯяд. Ягон кас тӯйбе рафта нагуфтааст ҳофизи намешинохтагиве. Ҷон дӯстон нахон ва ини Ҷонибек Муродов. Майлаш ман ини худума мехонам, мегӯяд адо тӯяд. 35 сола шуда гузаштам, 36 бибромдам. Хуб ман ҳамин то 35 одам чо мекардааст? Ҳамава мегуфтааст ки ман ёш. Одам ҳаракат мекунад ки калон гардад. Гуфти мени Алишер кади, чизои қилиқҳои калон мекунем, кто-то сигарет мекашад ким барои калонтар намудан. Лекин баъд аз 35 мо максимально ҳамава доказат мекунем ки мо ёш ҳоле. Мо ёш ҳоле. Камтар мӯи сиёча кунед, ман ҳоли ёш. Парикмахер бишинед. Хеле хеле мо ҳаракат мекунем ки мо ёшем. Лекин 35 ин аҷоиб. Ҳамин гузаштами 35 сар мешад аллакай. Ҳозир ман шумо мегӯям зеҳо сар мешад. Чунки ман ҳозир 35 бондагӣ ман нигоҳ накунам варақчамба намешад. 35 брои ягон духтара бени комплимент намекунӣ. Уже насиҳат кардам медароӣ. Ту эхе юбка напӯш, охе шамол занаш мумкин. Ту чо кардоси? Эҳтиёт кун худата. 35 брои, раҳмат. 35 брои ту уже неинтересно занат ки ҷо рафтос. Самое главное туя кашолка наравад унҷоя. Аммо худаш равад вай, домо талбон ме, зе хонум мена монад. Вақте ки 35 беброи бозиҳоям, компютерни бозӣ мекард, ҳами компютер? Ким бозӣ мекунад? Раҳмат. То 35 умуман дига хе одамо ҳама бозӣ мекунад, ҳама ҳар хел мезанад. Мисол GTA. Ман ҳозир аз 35 гузаштам, ман GTA чӣ хел бозӣ мекунам? Медонам, ҳатто медонам ку ман давида рафта Феррари намегирам. Ман ягон караванча меёвам, семейный. Ба ҳазур ҳамае эҳтиёт шуда ва то ва ёши бо ин духтарои зада эхе мошки не. Чизе вай духтара мезӣ? Вай ям ягон киса укош, ягон киса буваш. Эҳтиёт шуда ҳамин миссия додагими мекунӣ, неми такси максимум пойда местӣ миссия як чағзда. Констрайкам албатта Counter Strike бе така чака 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 готовая. Уже когда ту AC5 вай кади Counter Strike ин вай шутер харид кардан дакор, ҳар хел оружие гирифтан дакор и ҳамуҷанда вақте ки ту ёш ту тез харид ка тез бро мегӯӣ. Вақте ки ту ба даст 35 бозӣ мекунӣ ту ба ҳазур бранжилета як бор о якаша мехӯрӣ, сони о душа мехӯрӣ, амбурча обязательно мегирӣ ки ягон ҷо дакор мешавад дему амбурча. Ба ҳазур ҳа равитон равитон ҳозир ман мерам мегӯӣ. Вай тӯшу ки баъзи дастдунгива намеброи шамол назанад бо онҷа бромда чо мекунӣ? Кемпер ку кемпер шамол заданаш мумкин. Ҷим макак ҳаминҷа шин. Ба ҳазур ҳама он ту ҳама мебинӣ охир ба че мекушанд хай чи не. Ягон додгӯит нест, нервотрёпка нест. 35 умуман аҷоиб. Ҳозир ман акун 35 бо якта чиз ки мӯли чизат бужа аҳамият намедодагӣ мешӣ. Мисол хонанда ини келин сачоқ барои калла, сачоқ барои даст, сачоқ барои бадан, сачоқ барои почак, ҳамаша. Ёнашанда якта ини ман меистад. Ва ман хел сачоқ тақсим шудагӣ. Ман инҷа каллава, Ман инҷа даст ба, инҷа почак ба. Ман ин биркачадор кади редко истифода бар ин сауна ба. 35 соло кайф кунсан, раҳмат, як кафкаи биё. Як кафкаи биё шумо ман ӯ ки шумо дар охир монда шуд, раҳмати калон ки мана камтар гӯш кардон. Ин буд нашри ҳаштумин ва мавсими дуюми стендапи Хуҷанд. Ташаккур ба ҳамаи шумоён, мухлисони азиз, ҳамеша сиҳат саломат бошедон. Всех любим, саломат бошедон.